салом алейкум бародаро. дар ҳамин ҳоид баъди заминларзаи соли 49 як нуқтаи зилзиларо муайян мена сохтагиан. ҳамҷара як ба навор гирем, як тамошош кунем. аҷоиб бай. ҳозир дарунша мерем, навор мегирем. ина бародаро, нами заминда таҷҳизотҳои зилзиларо муайян мекунад, насбшо мекунанд. заминларза кишид, дар рӯи ҳам таҷҳизотҳо бояд мефаҳмиданд ки мақсад чанд бар зилзила шудаги, дар рӯи ҷадвали ҳам тартиб додагӣ рихтер. дар дунё мақсад ягон таҷҳизот нест ки заминларзаро мақсад пешгӯӣ кунад. инҷа ба русӣ сейсмологический станция мешавад, хеле мешавад сейсмический. хеле дарунтараш бурем. иташ бетона рӯш карги мондагӣ ҳамҷа мемонанд. шуо зилзила кишид, баъд миён дар рӯи ҳам таҷҳизотҳошон муайян мекунанд ки чанд бар зилзилаши тамом хоҳад. пешгӯӣ кан наметунанд ки мақсад як рӯз пеш, ду рӯз пеш зилзила мешавад. фақат ҳам заминларза кишид, дар рӯи таҷҳизотҳошон муайян мекунанд ки чанд бар зилзилаши тамом хоҳад. ина бародаро, хай худо нигаҳдор.